давоми қиссаи ҳотами той, сафари дуввум, қисми панҷум. ҳотам манзилу мароҳил тай карда, баъд аз муддати мадиде гарди наълайни худро ба дарвозаи шаҳри Чин фурӯ куфт. аз дарвозаи Чин даромада пурсид: эй мардумон, маҳаллаи базозон кадом аст? мардумон гуфтанд: фалон ҷониб аст. ҳотам ба маҳаллаи базозон расида пурсид: эй ёрон, ҳавлии Юсуфи бозаргон кадом бошад? дар ҳол аҳли он маҳалла набераҳои Юсуфи бозаргонро хабар доданд, ки аз ҷои дур шахсе омада шумоёнро мепурсад. дар ҳол фарзандони бозаргон омада бо ҳотам мулоқот карданд ва гуфтанд: эй ҷавони некрӯй, бар моён чӣ кор дорӣ? ҳотам гуфт: эй бародарон, ман аз назди ҷадди шумоён Юсуфи бозаргон пайғом овардаам ва ӯ гуфт, ки аз ман розӣ бошанд. аз шунидани ин калом ҳама якбора хандаҳо карда гуфтанд: эй бародар, магар ту девонаӣ ва ё чизе мадҳушӣ хӯрдаӣ? аз замони фавти ӯ то ба ин замон муддати дарозе гузаштааст. моёнро ки мебинӣ, фаръи дуввум ва сеюми ӯем ва ӯ туро чӣ гуна пайғом медиҳад? ҳотам гуфт: эй бародарон, рост мегӯед, ҳеҷ мурда ҳам ба касе пайғому хабар надодааст. аммо дар ин боб меҳрубонии ҳақ чунин шудааст ва дар ин боб сиррест филҳақиқат. худои оламиён медонад ва мурдаро зинда мегардонад ва зиндаро мемиронад. агар бозаргон пайғом намедод, чӣ медонистаме шумоёнро ва ҳавлии бозаргонро? ва боз гуфт: агар бовар надоред, нишони осори ӯро ба шумоён бигӯям. онҳо гуфт: бигӯ шунавем. ҳотам гуфт: эй бародарон, бозаргон ба ман гуфт: дар фалон кунҷи ҳавлӣ ҳуҷраест ва он ҳуҷра ҳамеша хобгоҳи ман буд ва дар зери он ҳуҷра зару ҷавоҳири бисёре дафн карда монда будам ва аз он хонаи зеризаминӣ ва аз зару ҷавоҳири он ҳеҷ аҳаде воқиф нашуда буд. ва он зарҳову ҷавоҳирҳоро аз он ҷо берун оварда 4 тақсим созанд ва 1 тақсими онро ворисон гиранд ва 3 тақсими онро бинобар халосии ман аз меҳнату аз машаққати охират барои ризогии Аллоҳ садақаву эҳсон намоянд, то ман аз уқубати қабру охират наҷот биёбам. ва ҳама саргузашти Юсуфи бозаргонро дар назди набирагони ӯ як як баён намуд. ҳамаи онҳо оби дида карда гуфтанд: акнун бовар хоҳем кард, аммо он ҷавоҳирҳоро бе изни подшоҳ ба даст овардан мушкил аст. алқисса ҳотамро дар назди подшоҳи Чин бурданд. ҳотам ҳамаи саргузашти бозаргонро ва васияти ӯро дар назди подшоҳ як як баён намуд. подшоҳ ҳайрон шуда фармуд, ки рафта ин қиссаи аҷибро бояд дид. шоҳ бо аркони давлат савор шуда ба ҳавлии бозаргон дар расид. дар ҳол белдоронро фармуданд он ҷои мутаинро кофта ва осору аломати онро дарёфтанд. боз андак кофта буданд, ки хонаи аҷибе баромад ва дари он хонаро кушода диданд, ки он миқдор зару ҷавоҳир, ки ба гуфтан рост намеояд. шоҳ ва ҳамаи он мардумон мутаҳҳир шуда гуфтанд, ки ин ҷавон валӣ хоҳад буд. ҳар чӣ гуфт рост баромад. моён ба гуфтаи ин ҷавон ханда карда будем. алқисса тамоми ин зарҳову ҷавоҳирҳоро бароварда 4 тақсим карданд
ва як тақсими онро ба авлоди ӯ доданд ва 3 тақсими дигарро бинобар халосии бозаргон аз уқубати гуру охират ба масокин ва ба фуқароҳо доданд. ҳотам чанд рӯзе дар шаҳри Чин истода, баъд аз чанд рӯзи дигар аз шоҳ ва аз қадрдонон рухсат гирифта дар ҳамон роҳе ки омада буд даромад. манзилу мароҳил тай карда баъд аз чанд рӯз ба шаҳри Одилобод дар расид ва бо Кайёнишоҳу духтари ӯ мулозимат карда дид ки малика баъд аз рафтани ҳотам писари моҳрӯе аз олами адам ба олами вуҷуд оварда номи ӯро Хуррамшоҳ гузоштанд ва он писарро дар бағал гирифта буса аз рӯи ҳамчун моҳаш мекард ва шукри худовандиро ба ҷо меовард ва дар шаҳри Одилобод муддати 3 моҳ истода баъд аз 3 моҳ аз Кайёншоҳу аз духтари ӯ рухсат гирифта ба роҳи омадаи худ равон гашт. манзилу мароҳил тай карда ба ҳамон қабристон расид. чун рӯз гузашта шаби ҳабашиталъаи зулмонӣ бар сари чанг даромада буд, ҳамаи он мадфунон аз қабрҳои худҳо баромада бар болои минбарҳо биншастанд. дар ҳол муваккалон чандин гуна таом оварда дар назди эшон гузоштанд ва Юсуфи бозаргон ҳам дар қатори онҳо нишаста ба мисли онҳо аз он таомҳо танаввул менамуд. ҳотам пурсид: эй бозаргон, акнун аҳволи ту чӣ гуна аст? бозаргон гуфт: эй ҷавон, офарин бод бар ростиву бар ҳиммати ту ки ба ваъдаи худ вафо карда ва ин некие ки дар бораи ман намудӣ, ба сабаби он аз уқубати гуру охират наҷот ёфтам ва аз замоне ки ҷавоҳирҳову зарҳоро ба масокин садақа карданд то ба ин дам аз оҳу афғони худ боз мондаам ва обу таоми ман бо аҳли ин қабристон баробар шудааст. валекин бояд гуфт ки хулаҳо ва хушбӯйиҳои эшон аз ман зиёдтар аст, чаро ки эшон дар қайди ҳаёти худ эҳсон карда буданд ва ман ба туфайли ту ин дараҷаро ёфтаам. алҳамдулиллоҳ, аз уқубатҳо наҷот ёфтам ва роҳати куллӣ маро муяссар шуд. чун шаб гузашт, ҳангоми субҳ буд ки ҳамаи он бузургон ва Юсуфи бозаргон дар қабрҳои худҳо даромаданд. ҳотам бо онҳо видо карда роҳи Ҳуснободро пеш гирифт. баъд аз чанд рӯз дар биёбоне расид, дид ки пиразане нишаста. вай аз ҳотам чизе суол кард. дар ҳол ангуштарини худро бароварда ба дасти он пиразол дод ва он ангуштарин аз алмос буд. ҳотам хост ки аз сарвақти пирзол гузарад. он пирзол фарёд кард. аз зури фарёди ӯ замину замон ва макину макон ҳамчун курраи симоб дар ларза даромада, ҳамон соат аз чапу рост мардумони дуст талъат ва қарақчи таркиб дар расиданд ва ҳамаи онҳо фарзандони он пирзол буданд. эй фарзандон, бигиред ин ҷавонро ки соҳиби мол будааст. писарони ӯ ба ҳотам ҳамроҳ шуда роҳ мерафтанд ва мегуфтанд: ё бузургвор, моён берӯзгорем, мехоҳем ки бо шумо ҳамроҳ рафта муздурӣ ва мардикорӣ намоем. ҳотам гуфт: беҳтар бошад. нохост аз таваққуби ҳотам каманди айёрӣ андохта, сару гардани ҳотамро банд карда пеш андохта мебурданд. дар ҷое расида диданд ки чоҳе амиқи пурофат ҳама чизҳои ҳотамро гирифта ва чанд ханҷар бар бадани ӯ зада дар даруни он чоҳ ӯро ҳаво доданд.
ҳамон кӯлоҳе ки дар вай муҳраи парӣ буд бар сари Ҳотам монда буд ва Ҳотам аз сари чоҳ сарнагун рафта дар зери чоҳ афтод. баъд аз 3 рӯз ба ҳуш омада дид ки кӯлоҳ бар сараш истодааст. зуд аз сери чоҳ хиштахтае гирифта муҳраро ба оби даҳони худ тар кард ва ба он хишт соида бар захми бадани худ молид. дар ҳол захмҳои бадани ӯ сиҳат шуда ва бо худ мегуфт: он мардон чӣ коре буд ки карданд? агар аз ман зару ҷавоҳир талаб мекарданд, ман эшонро аз дунё бениёз мекардам. акнун онҳо бар ман мулоқӣ шаванд, чандон молу зар ба эшон бидиҳам ки дар тамоми умри худҳо аз дунё маътале накашанд. дар ҳамин фикр буд ки хобаш дарра буд ва дар хоби ширин дид ки марде маҳосинсафеде мегӯяд: эй Ҳотам, ғамгин мабош, дар ин ҷо омадани ту беваҷҳ нест ва боиси омадани ту дар ин ҷо ганҷест ниҳода. бигир ҳамаи зарҳову молҳоро, чун ту дили худро танг ва маълул дорӣ, кори худоро чӣ гуна саранҷом диҳӣ. Ҳотам гуфт: эй бузург, ба ҳар ҳол шокирам. агар касеро сари ман дар кор аст, ба худ саодат медонам. чун аз хоб бедор шуд, дар назди худ касеро надид. шаб гузашт. чун рӯз шуд, ду бузурге бар сари чоҳ омада гуфтанд: эй писар, Ҳотам ҳастӣ? Ҳотам гуфт: оре, манам. он ду азиз дастҳои худҳоро дароз карда гуфтанд: эй Ҳотам, бигир дасти моёнро. дар ҳол дасти он азизонро гирифта аз чоҳ берун омад ва он азизон ба Ҳотам мулоқот карда гуфтанд: акнун туро матлаб чист? Ҳотам гуфт: эй бузургон, дар зери ин чоҳ ганҷест. онҳо гуфтанд: берун хоҳем баровард. яке онҳо дар чоҳ даромада ва яки дигар зарҳоро кашида амбор мекарданд. чунончи ба андак фурсат ҳамаи он зарҳоро кашида аз чоҳ берун оварданд. Ҳотам гуфт: эй азизон, шумоён аз ин зарҳо чизе бигиред. онҳо гуфтанд: эй Ҳотам, моён ин корро барои худо кардем, на барои дунёву нафси шум. ин гуфта ба роҳи омадаи худҳо ба дар рафтанд. Ҳотам гуфт: он маккорон меомаданд ки ин ҳама зарҳову ҷавоҳирҳоро ба онҳо тақсим мекардам, то ин ки бандагони худоро озор надиҳанд, ва пораи зару ҷавоҳирро дар кисаи худ андохта равона шуд ва дар дили худ мегуфт ки илоҳи он пирзолро бар ман мулоқӣ гардон. порае роҳ рафта буд, дид ки он пирзол бар сари роҳ нишастааст. дар ҳол мушти зар аз кисаи худ бароварда ба он пирзол дод ва он пирзол ба дастури собиқ овоз кард. дар ҳол он 7 тан расида омаданд ва гуфтанд: эй ҷавонмард, ба куҷо меравӣ? Ҳотам гуфт: эй бародарон, ман бо шумоён сухане дорам. агар қабул кунед гӯям ва ило не. онҳо гуфтанд: бигӯй. Ҳотам гуфт: эй ҷавонон, агар шумоён тавба кунед, минбаъд касеро озор надиҳед, чандон зару ҷавоҳир ба шумоён бидиҳам ки 7 пушти шумоён хӯрда адо карда натавонанд. онҳо гуфтанд: эй ҷавон, моён ин кори бадро аз барои нафси шум ва шиками гурусна мекунем. Ҳотам гуфт: қасам хӯред ва ба аҳди худҳо устувор бошед, то зару ганҷ ба шумоён бидиҳам. онҳо гуфтанд: эй ҷавон, аввал ту он зару ҷавоҳирро бар мо бинамой, баъд аз он моёнро тавбаву қасам бидеҳ. дар ҳол Ҳотам дасти онҳоро гирифта бар сари зару ҷавоҳир овард. ҳамаи зару ҷавоҳирҳоро ба онҳо бинамуд.
дуздон зару ҷавоҳирҳоро дида шод шуданд ва гуфтанд: эй ҷавон, акнун бигӯ, моёнро ба кадом номи Аллоҳ қасам медиҳӣ? ҳотам гуфт: қасам ба он худое ки мову шумоёнро офаридааст ва ӯ яккаву ягона аст. минбаъд ба молу ба ҷони бандагони ӯ хиёнату дастдарозӣ накунед. он замон дуздон аз афъоли ношоистаи худҳо тавба карда, аз роҳи залолат баргаштанд. ҳотам пораи зар мувофиқи харҷи роҳи худ гирифта, ҳамаи зару ҷавоҳирҳоро ба онҳо супурд ва худ роҳ пеша гирифта равона шуд. ва дар айни роҳ гаштан дид, ки як саги гаргини қоқу лоғар аз парраи биёбон забон берун аз даҳон ва ба ҷастухез давон меояд. ҳотам дар дил мегуфт: корвоне ба ин наздикӣ фаромада ва ин саги гаргин аз эшон буда дар ин биёбон мондааст. наздик расида дид, ки он саг қариб ба ҳалокат расида мехоҳад, ки ҷони ширин ба ҷонофарин таслим намояд. раҳме дар дилаш омада, он сагро бар китфи худ бардошт ва аз барои он саг дар тараддуди об шуд. аз дур сурати деҳае ба назараш бинамуд. он сагро бардошта ба ҷониби деҳа равона шуд. баъд аз соате ба он деҳа расид. мардумони он нону ҷаву дуғ оварда дар назди ҳотам гузоштанд. ҳотам нону дуғро дар пеши он саг биниҳод. дарҳол саг нону дуғро шикамсерӣ бихӯрд. ҳотам назар карда дид, ки он саг таркиби хуше ҳусни дилкаше пайдо кард. даст бар пушти сару гардани ӯ мекашид ва мегуфт: зиҳи қудрати комилаи ӯ, ки ҳар киро ба сурати алоҳидае халқ кардааст. ногоҳ дасти ҳотам бар миёнаҷои сари он саг расид. дид, ки чизи сахте ба монанди шох бар сари он саг маълум мешавад. нек нек таъмуқ кард, ки як мехи оҳанин бар сари ӯ задаанд. дарҳол он мехро аз сари саг канда гирифт. ҳамон замон саг ғалте зада ба сурати ҷавони соҳибҷамоли хушрӯй шуд. ҳотаму мардумони он деҳа ҳама дар ҳайрат шуданд ва ин чӣ сир аст гуфта ҳама хомӯш монданд. ҳотам гуфт: эй ҷавон, аз аҳволи худ ба моён чизе бигӯй ва аз ҳақиқати ин кор моёнро огоҳ гардон. ту кистӣ ва номат чист ва аз куҷоӣ? ҷавон аз ҷои худ бархост ва дар зери қадами ҳотам сар монда гуфт: эй бузург, дар бораи мани бечора чунин некӣ кардед. акнун бидонед ва огоҳ бошед, ки ман аз ҷинси одамам ва ман писари савдогаре будам. падарам молу зари бисёре сарф карда, маро катхудо карда, худ аз дунё дар дори охират рафт ва он ҳама молу матоъ ба тариқаи ирс бар ман расид. муддате умри худро ба айшу ишрат гузар намудам. билохир сармоя ва дастгоҳ камтар шуд. бинобар он касби падарро ихтиёр намудам. баъд аз чанд вақт аз тиҷорат гашта дар хонаи хеш омадам ва ба хоби фароғат муқайд шудам. аммо зани ман бағоят соҳибҷамол буд. ғуломи ҳабашии зархарид ба дари хонаи худ доштам ва зани ман бо он ғуломи ҳабашии девталъат дил дода ба қасди ҳалоки ман будааст. дар ҳангоми хобам он нобакор вақти худро ғанимат ёфта ин мехи тилисмиро бар сари ман фурӯ куфт. аз хоби ширин бедор шуда худро ба сурати саге дидам.
эй азизон, намедонам ин тилисмро худи он сохта бошад ё ба дигаре созонида бошад. аз зури дард ва озор гурехта баромадам ва ба ҳар ҷое ки расидам сагони шаҳр бегона дида маро дар миёна мегирифтанд ва захмҳою ҷароҳатҳое бар бадани ман андохтанд. бинобар он роҳи биёбонро пеш гирифта гурехта меомадам ки шуморо худои оламиён ба сарвақти ман расонид. ин ҳама шафқатҳо ва марҳаматҳо дар бораи ман кардед ва он мехи ҷодуе будааст ки аз сари ман канда гирифтед. ва боз гуфт: эй бузург, ҳақиқати кори ман ва асли муқаддимаи ман ин буд ки ба шумо арз намудам. ҳотам аз шунидани ин сухан сар фурӯ карда дар тафаккур рафт. баъд аз соате сар бардошта гуфт: эй ҷавон, шаҳри ту дар куҷост? писари бозаргон гуфт: эй азиз, аз ин ҷой то ба шаҳри ман 3 рӯза роҳ аст ва номи он шаҳрро шаҳри Шур мегӯянд. ҳотам ба дил гуфт: духтари бозаргон ҳам дар ин шаҳр аст ки ман аз пайи ҷавоби саволи ӯ рафта будам. ва ба ӯ гуфт: эй ҷавон, ин мехро нигоҳ дор, барои дафъи душман ба кори ту хоҳад омад. ҳангоме ки дар хонаи худ бирасӣ, вақтро ғанимат ёфта ин мехро бар сари зани худ бизанӣ, мода саг шавад ва ба сари ғуломи худ бизанӣ, ба сурати нарсаге шавад. алқисса, он ҷавон аз ҷои худ бархоста бо ҳамроҳии ҳотам ба ҷониби шаҳри Шур равона шуданд. манзилу мароҳил тай карда, баъд аз чанд рӯзе аз дарвозаи он шаҳр дохил шуданд. он ҷавон ҳотамро дар хонаи худ бурд. дарбонон ва мулозимон омада дар зери қадами ӯ афтоданд ва гуфтанд: эй хидеванд, дар ин муддати чанд рӯз дар куҷо будед? аз ҳарами муҳтарами шумо мепурсидем ки хидеванди моён куҷо бошанд. онҳо мегуфтанд ки муддатест ки баромада рафтааст, ҳеҷ асаре ва нишоне намебошад. он ҷавон гуфт: эй ёрон, хомӯш бошед ва аз ин ваҷҳ напурсед ва касеро аз омадани ман воқиф насозед. мулозимон гуфтанд: фармонбардорем. ва дар ҳол фармуд ки: эй мулозимон, шамшери буррову тез оварда бар ман бидиҳед. дар ҳол ходимон шамшери тезе оварда ба дасти он ҷавон доданд ва шамшерро ба даст гирифта дар ҳарами хеш даромада буд ки ҳамаи канизон мавлои худҳоро дида шодикунон мехостанд ки бибии худҳоро аз ин ҳол воқиф созанд. он ҷавон ишорат карда гуфт ки: эй канизон, пеш оед. ҳамаи онҳо давида омада дар пеши он ҷавон истода шуданд ва гуфт: бибии шумоён дар куҷост? онҳо гуфтанд: бибӣ бо ҳамроҳии ғуломи ҳабашӣ ба айшу фароғат хобидааст. дар воқеъ дар хонаи зарандуд даромада дид ки занаш бо ҳамроҳии ғуломи ҳабашӣ бо айшу фароғат хобидааст. дар ҳол он мехи оҳанинро бар сари зан фурӯ куфт. зан ғалте зада ба сурати модасаге шуд ва бо он шамшери бурро ба сари ғулом зад ки сараш ҳамчун гӯй дар миёни хона дар рақс даромад. сипас дар пеши ҳотам баромад ва аз дасти ӯ гирифта оварда бар болои маснади шоҳона бинишонд ва он маккораро ба сурати саг ва сари ғуломро оварда дар пеши ҳотам гузошт. ҳотам сурати ғуломи ҳабаширо дида дар тааҷҷуб шуд. ҳотам он мехро аз сари саг канда гирифт ва зан ба сурати аслӣ омада тавбаву тазаррӯи бисёре карда дар зери қадами шавҳари худ ғалтида ба мулозимати ӯ гашт. алқисса ҳотамро чанд рӯз нигоҳ дошта
эъзозу икром ба ҷой овард. баъд аз чанд рӯз ҳотам аз хоҷа Музаффар рухсат гирифта ба корвонсаро дар назди Наими бозаргон омад. бозаргон аз ҷои худ бархост ва бо ҳотам мулоқот карда гуфт: эй Барно, чанд муддатест ки он овоз ба гӯши духтари Ҳорис намерасад. ҳотам гуфт: эй бозаргон, аз он овоз ва аз барҳам хӯрдани он хабар овардаам. дар ҳол ҳар ду аз ҷои худҳо бархостанд ва ба дари қасри он духтар омаданд. духтар парда дар миён андохта ҳотамро андарун талабида гуфт: эй ҳотам, аз ҳақиқати он овоз ва аз барҳам хӯрдани он маро огоҳ гардон. ҳотам ҳамаи кардаву дидаи худро як як баён намуд. духтар гуфт: рост гуфтӣ, алҳол он овоз дигар намеояд. акнун бояд ки шарти сеюми маро ба ҷо орӣ.